ҳадаф аз таҳияи нақшаҳои бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ин ободу зебо намудани шаҳру деҳоти мамлакат, фароҳам овардани инфрасохтори зарурии кору хизматрасонӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ мебошад. дар ноҳияи Спитамин аз нақшаҳои бунёдкорӣ, сохтмон, таъмиру таҷдиди 635 иншооти соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ то соли 2026 ба нақша гирифта шуда, то ин муддат 447 иншоот, ки дар маҳал талабот ба он зиёд аст, бунёду навсозӣ карда шудааст. ва ин шаҳодат аз раванди созандагӣ, сулҳу субот, боло рафтани сатҳи иқтисодӣ, дастгирии бахши хусусиро медиҳад. ҳоло дар маркази ноҳия ҷамоати шаҳраки Навкад мувофиқ ба нақшаи генералӣ бунёди 10 биноҳои баландошонӣ на кам аз 5 ошона, мувофиқ ба тарҳу лоиҳаи замонавӣ то 10-12 ошона бо марказҳои савдою хизматрасонӣ, истгоҳи нақлиётӣ сохта мешаванд ва корҳои сохтмонӣ идома дошта, чунин биноҳои зебою замонавӣ оянда ба маркази ноҳия шаҳомати хоса мебахшад. дар баробари бунёди биноҳои нав беҳтар намудани симои маркази ноҳия баҳри таъминоти аҳолӣ ба оби тозаи нӯшокӣ аз ҷониби муассисаи давлатии обу коризи ноҳияи Спитамин сохтмони боз як ҳавзи захиравӣ барои то 500 мукааб метр об ба анҷом расида мавриди истифода қарор дорад. аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия соли равон 3 насоси обкашӣ ва аз ҳисоби пардохти ҳаққи об аз ҷониби худи корхона 2 насоси нав, дар умум 5 насоси нав харидорию васл шудааст, ки ин имконияти захирасозии об барои таъмини аҳолиро беҳтар гардонед. дар ноҳияи Спитамин бо мусоидати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия барои тоза ва обод нигоҳ доштани кӯчаву маҳаллаҳо рӯзҳои истироҳатӣ ҳашари тозагии маҳал гузаронида шуд. ин тадбир дар 6 ҷамоати деҳоти ноҳия доир шуда, дар баробари ҷамъовари зарфҳои пластикӣ, аз алафҳои худрӯи тоза нигоҳ доштани канори роҳи Душанбе Бӯстон Чаноқ, аз партовҳо тоза кардани ҷӯйборҳои обгузар ҳаҷми зиёди корҳо анҷом дода шуд, зеро тариқи роҳ ҳамарӯза нақлиёти зиёд ва меҳмонону сайёҳон гузар менамоянд. сокинони маҳал, кормандони ҷамоати деҳоти ба номи Турсун Улҷабоев, Куруҷ, Андарсой, шаҳраки Навкад, ҷамоати Сарбанду Сомониён тозагии маҳал ва рангу бори деворҳои муҳофизатиро анҷом доданд. дар ноҳияи Спитамин боз нақшаҳои иловагӣ дар бунёди толору майдонҳои варзишӣ, хатҳои оби нӯшокӣ, мунфарши роҳҳо, симхонаҳои иловагӣ, марказҳои савдою хизматрасонӣ амалӣ мешаванд, ки ин ҳама баҳри рушди боз ҳам бештари шаҳрак, ҷамоати деҳот ва беҳтар шудани сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат менамояд.